салому алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз баҳри шумо яке аз мағозаҳои центр одежда обув дар шаҳри новосибирски ҳамватанони худмон кушодагиянд. подробности ҳамаша нишон метим. адресша барои жители Новосибирск, лазурни 45/1. барои заказ шумо метавонед ба тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем. дар рақамҳои рӯи экран мемонам. дута апа ва хоҳарое ки ҳама вақт да связан ва хизмати шумо работ мекунанд. рафтем. خلاصه тамошобино айду тараф ход дорад. инаи якум роҳаш аю парашам ҳаст. айду тараф ҳами таргови центри ва зурми роҳ дорад. шумо метавонед ай ҳарди тарафшам баромаданд. инам хемедроен шумо прамои дуюм этаж. спасибо. прамои дуюм этаж медроен. خلاصه هسته یکم اتاجش با اینجا پدوال بگیم. ایو پارا ای پدوال میدونین. این ای سه راه هسته. چلیز اسکواتر. اینم خمیه. اینم خمیه برویم. اینم جنایسته که سنتر одежда یا обувь. اینم اینجای خلاصه مونده. سلام. خلاصه اینای پیشت شده سالن красоты. ما فقط امی سالن красоты میبیم. اینای مغازینه. همه چی هست. این ряде اینم خالی колготки, зонтик, нижнее белье. همه جاش примерочный داره. доставка همه جا دارم. شما размерاتون میگن. شما رو доставка میکنن. так, میریم дальше. اینجا این носки هاشون мужской, женской. همه نمودش هست. дальше детский. اینجا برای نوریاژیون بوده. پایان سومکا کوی برای یگم جا رفتنتون. این کپکه ها تمامی نمود. اول من این پرش ویدیو کنم و این پرشش مورد تماشابین ویدیو میکنم. اینجاش فوتبالکه ها. فوتبالکه های بچگی. این خیلی بچه های من دارن گرفتگیم شونه. استایتی من حاضرو همی تابستانای همی سالای بوده که من همی جا گرفتم. به نهایت نرخ های دسترس میتونین بسیار گیرند با سکیتکاتون میکنن. доставка هم اینجا چخیلی که گفتم دارن. تمام نمود فوتبالکه ها. زنکاش ما میتونین رقم هایی که در اکران میمونن ویدیو ویزف کرده شما چیزای درکاری اختونه مثلا заказ میکنین через почта равонатон میکنن. پیجامه ها کتچه های کودکی اینای خیلی کتک چکانی توجیکی اینای خیلی کتک مشابهی را بینید برای دخترکاتان آستین دروازه که خوش رو نرخشان 1400 روبل بوده. این چه خیلی ایده کتک زیاد گیریم باش میده سکیتکا میکنن. اینای طرف هم کتک های خوش رو مشابه یا فتچه هاشون اینجا بروکاکوشون برای بچه هاتون куркоя сейни дальше мужское. Найдя сумка чушон. Ай наздик нишон тим. ҳама намуди сумкачаҳко ҳаст. яхай фартукако барои кухни, ҷа шортикако барои кӯдако, барои бачаҳо, духтаро ҳама намудиш ҳаст. основной иҷа мигем ки мусулманская одеждаш беҳад бисёрай. ҳози ма куртоҳоро пӯшидаш мода нишон метиҳам. лекин ма барои чи масалан агар шумо ягон чи хутонда интихоб ки кардем шумо метавонед як ябура иҷа барои кӯдакотонам як ябура заказ кунед доставкатон мекунам тариқи почта. тамоми шаҳрҳои Россия доставка доранд. иҷа мужскоеш барои шавҳаротон ягон чи дар кор боша. марҳамат. брукакои джинс ҳама намуди масалан шумо размерои шавҳаротона медонед ку шумо размероро мепурсен
куркои асенишон магазин нав кушода шудаги ҳама борошон навай, ҳама борошон бо нархҳои арзони дастраса. ай бигем ки ами моменту истифода барен, чизои беҳтарин барои худтона харидорӣ кунед. курткакои трико барои хона пӯшидан, хушрувак светои ами сфеда нағз мебинам. اینجا футболкаҳошон خیلی خلاصه اینجا همه چیزی مشترک شما میتونید ویدیو ویزو زنگ زنید شما در با подробности همش نشان میتونید اسمش عالمی обувь патинкаҳои женский мужской детский ҳама намудаш ҳастай босоножки ҳама чӣ ҳаст ҳама борошона нав овардаган барои нами ҳози тобистона шлопкакош наминен чӣ хушрӯ ҳама намуди размерош ҳаст мошалло. ман шумо да подробне хе видео мекунам шумо да кадомиш ки маҳқулай скриншот кунен дар рақамҳои рӯи экран буда рӯи кунен дар номерошон и шумо да дастсафка мекунам. нехали патинкаҳакошон барои модарои азиз шахсоне ки хеле закои сабука ранги очаи ман нағз мебинам. туфлиякошон мошалло беҳад хушрӯ ҳама аз тоҷикӣ меравад либосои тоҷикӣ ҳамаша ҳозир шумо да нишон метим. инҷа красовкиҳошон беҳад лёгки хушрӯай гудакои ман инҷа пӯшидестиян дами момент беҳад хушрӯи мошалло. инҷа шлопкаҳошон дальше меравад тамошобино оли саршави магазина қайгаша айсу видео мекунам. дальше меравад куртаҳои тоҷикона паплинҳо ина аи куртаакошон сар мекунем ҳамаи размеро ҳаст нархаш 2399 рублай айда курта зиёд гирем бо скидкатон мекунам мехема меқапнем шумо бинед баъзи ва ё абаяҳошона баъд ипекошона новинкаҳора куртаҳое ки қиматан ҳар як диге материал курта харидорӣ хеча дора нишон метиҳам шумо ана ҳамо маҳқули дили худтона скриншот мекунен дар рақамҳои рӯи экран ватсапай дар ватсапошон равона мекунен хоҳен видео визов занг мезанен ҳамун духтаракое ки ман номерош намемонам дар ана ҳамин магазин кор мекунан тоҷикан бе ягон проблема метавонен ба забони тоҷикии худмон муроҷиат кунен и заказои худтона бикунен. ана куртакои паплин хонапӯшак бинед чӣ хел хушрувак ана цвети зардаш цвети дӯст медоштаи ман дарозай до пол бигем ба ҳазир шумо дар овам будроя агар тангитон намекуна калтагитон намекуна ҳама я фикрша карда ба духтагиан ин ё куртаву поча 2599 рубл буда қати бурукшай бигем айзону поён айдаш як ваҷав зиёд ба қадам омадесе айзону дашиз бигем ки анак цветоша нишон метем инаи як цветаш анаи деям цветаш размерошон ай чанд то чанд мерава ай 48 то 58 размеро мерава инаиш тамошобино цвети кабутакаш цвети инаи сини цвет инаи қати бурукошон ай бигем қати почаошон розови цвет бин чӣ хушруваки мошаллоҳан розови цвет инаи сери цветаш ҳамаи ё поча доран мошаллоҳан ҳамаш анаку мерем дальше хайма юрай хамемонам ба худат витринада соз мекунем не чо не накушаш ана дальше мерем барои модаротон тамошобино инаи куртакое ки барои очаҳотон нигоҳ кунем барои любители худаш ман фикр мекунам барои занакои камтарак сини солшон рафтаги хушрувакай 1999 рубл паплин материалаш паплини тари ғавсакай тунакак нест иҷа бима пеша нишон тенда паплини чиқа ғавсакай духтушонам беҳад аккуратни хушрӯ духтагӣ хушрувакай бигем инаи ду цвет се цвет доштай инаи цветаш так бо инаи цветаш ина анамиқа цвет доштай мерем дальше бо инаи куртако ё бе бурук будиан просто на и бурук доштай ям ҳавай будай инаи цветча набуда давҷа цвети савзаш набудай давҷа ям ай ҳамун бурук дуракое ки нишонтон додам ай ҳаваён так дальше инаи куртако ҳама ё паплинои ғавсан тамошобино ягонташ паплини хеле безеб неста ки я бор бушӯӣ ҳамаш паплин беҳад ба дараҷаш ғавси хушрӯвай онсе ки ман дидестам ман барои тамошобинам чизи безеба тавсия наметиҳам беҳад ғавси хушрӯвай
духчам аҷоиб буд. нигоҳ кунед, поёнаш ранги юбка, булакш ранги кофта кардагия, инаким сплошной ҳамаш як материал. нархҳои иёш 1999 рубл. ай духта ай материалш вобаста ҳай. мегум ки ин материалакҳои безеб нестанд. паплинои ғавсаки хушруван, инаи цветаш. так инаи цветаш, цвети сиёҳаш. шумо размеротона дар ватсапошон бинависен, размеротон боша, сразу шумо да почтакати равонатон мекунанд. ҳамиқа цвет доштаи иш. так дальше инаиёам хати бурукошон будиян 2299 рубл. хати бурукошонан, иё бурукош сиёҳ будай. иёам дарози хушру, дарозе ки да пол мешаканео, дарозак то поёна дастатишна дароза фикрна да қадима дидестен. инаи цветаш размеро ай 52 навистаги, ай 52 расиски то 60 мерава. инаи сери цветаш мошаллоҳ беҳад хушру, тоҷикона. инаи цвети шоколадниш. ё бо бай дора, миёнакошон бандак дошта. инаи бурукакошон, бурукошонам дастатишна дарози хушрӯй, яки да омед роя, дастатишна дарози хушрӯй. инаи цвети розовиш. чихе мошаллоҳи хушрӯ. бо диққат видеора нагзаронда тамошо кунед. он чизе ки шумо да маҳқулай, ма боварии комил дорам, маҳқулии дили хутона шумо меёбед. ай имо видео кардем, ай ҳа нишон додем, ай имо ай якорам видео кардем, и ҳамо бигем киртапочаҳои нишон додагим. ана и духти бигем бо аҷоиб буд. иш бо ай увошта хушрӯ, ҳамашам хушрӯ тамошо бино. размераш ай 50 то 60. инами размери ма будай. фисташковый цвет. бинед чихе хушрӯ, ай паракош мод мекардагӣ. анаи лавои доманаш парпарак. анаи цветоша нишон метима ки цвети анаи фисташковый сиёҳ, сиёҳ чихе хушрӯ, ай поёнаш беҳади бад кушод, асобина барои нами одамои ҳомиладор. инаи цветаш бо анаи цветаш беҳад хушрӯ. ина интихоб кунен, скриншот кунен. бо анаиш иш миёнакаш бандак доштае. нархҳои ё 2299 рубл тамошо бино. бо хай шумо дар ватсапошон бинависен, мумкин бо скидкатон кунанд. бо харидорое ки ҳамавақта шудем постоянни покупател шудем, обязательно ҳар як борои нав омадагишонда шуморо бохабар мекунанд, статусошона тамошо мекунен. и бигем ки скидкати равонатон мекунанд. анаи кирташ мобайниш бандак дора. нархи иш 1999 рубл. ҳамашам паплинакҳои ғавсаки хушруван, хеле овакҳои безебак нестанд. анаи цветаш так бо будай се шоколадни цветаш. наиш инаи рӯшанаки хушрӯ, иш аҷоибак. инаи се цветош доштай. бо диққат тамошо кунед, беҳад хушрӯ, мошаллоҳ. ҳамашонам дароз дарози бигем, фикри ҳамаи моро карда духтиям. так анака ай исм мегзарем. паплини горошек ма беҳад нағз мебинам. ай мода намерава, анами паплини горошек ай мода намерава. лавош парпараки сиёҳ кардагӣ, поёнаш просто аним хеле нигин часпондагӣ, обманка ҳай. нархаш 1999 рубл. нархош қати бугум ки масалан интересни ада, масалан киртай маҳқулат мешава, мебини қилат мераса ба ҳамоёне. ина иша бинед чихе интересни бо иш хушрӯи бад, мошаллоҳ. ина иш так ҳамаш духтош ҳар хела, духтошон ҳар хела. иш 2199 рубл. нархошонам фарқият мекуна. ҳама ё нарх нестанд. ман нархоша гуфтестам кадомиш ки фарқият мекуна. инаи хел бандак дошта. ина ки бандакш ба миёнаш нестам, пешакашта ранги обманка кардагӣ. ай бо чанд цвет будай. инаи цветаш ҳамашам дароз дароз. так дальше ай инаи цветаш бо доштай. нархша гуфтам тона. так дальше инаи кирта шонтим сразу. кирта беҳад кушодай, ба дараҷаш кушодай барои одамои бузбала. ина масалан агар да овам будроя, и қайна медроя ки шуморо танги куна. и цветаш будай. аз ма нархша сразу гап занам. 2199 рубл нархаш. бо инами цвет доштай. и ҳами кирта ҳая, ҳами киртои пешаи нишон додагим, просто дига цветош. и будая бо кадомуш ина ира нишон надодем. инаи инам кирто аями нигоҳ кунед. 1 2 3 4 5 расцветка доштай. ина мошаллоҳ. ёам ҳамиё будиян. ҳамиё даиҷа бо цвети сиёҳш будай, лекин и духташ дигарай. духташ дигарай. ин нархи ҳавай 2199 рубл. цвети сиёҳ.
Так. Ай, бо розвішам дай. Розвіш. Мерим дальше. Дальше на хелик такой бегим. Хами чизои ки нишон додистам. Хама паплиной равсан. Паплиной раус. Ана и духташ. Ҳозир нархшам сразу мегум. 1999 рубл. Ин. Так, и цветыш. Ана и цветыш. Дальше и на цветыш. Доставка ҳамаи ҷо дорад напавхоаро тариқи почта зек чӣ хеле ки хоҳем доставкатон мекунанд. Хулоса дастрас карда метонем тамоми шаҳрҳои Россия. Ана и паплинак и тигма дора кай 2199 рубл тигма дора и. Аям чанд расетка ҳай. Ҳозир ҳамаша нишон метиҳам. Ин. Иш. Баъди и зардыш. Ин. Мошаллоҳ просто бовар мекунем. Вибр беҳад калонай. Ҳама меёва чизи дар кори хича бо инаи цветчам бидай. Ин. Вибри магазин шонда гап нест. Анам хели магазина ман нағз бинем ту медроӣ. Дасти холӣ намеброӣ. Ирам тагмадорак бидай. Нархаш 1999 рубл сиёҳ. Бинен чӣ хел духташ необычный. Таги кашош калон универсайз мегӯям ку кифтак надора. Даҳнакаш ҷамъа как духтагӣ. Мумкин аи бо расцветкаҳош ҳастай. Ин тагма дора. Инай цветаш. Так. Цвети савзаш. Бо иш духташ дига хел буде. Нарх ҳамун нарх 1999 рубл. Так, сырхаш бо бидай. Ҳамашон паплинанак. Паплин хоҳӣ нахоҳӣ да ов медроя. Яр аз мира гайхтон калон мегирем тамом. Так, иш 2199 рубл. Ина ҳамашон остиндароз барои занҳои тоҷик. Не цветаш. Цветика буташ. Духтошона аҳамиятен. Духто фарқ мекунад. Ҳар хелаҳи духто иш 1999 рубл. Бо скидкатон мекунанд. Без скидка ака намешава. Бо скидка обязательно ҳастай. Шумо метонед ки якчанд занҳо, масалан, дугонаҳои тоҷик доре, ҳамсояи тоҷик доре, якчанд кирта заказ мекунед, пули почтатон бовар кунед 50 рубли, 30 рубли меғалтатона. Зато шумо соҳиби киртаҳои дӯстмедоштаи хитон мешавед. Ина. Так, дальше иам 1999 рубл, анаи хели паплинак. Беҳад цвети нежный. Паплени нежный. Хушру остинакоша бинед, духтакош манжет дорад. Анаи цветаш. Анаи цветаш. Так, ҳамита цвет дай. Дальше 2199 рубл нигиндор ишбо. Ина. Чӣ хушру фигурни духтагӣ. Масалан, фигурни танг нево, ҳам киртара, ҳаму моддаша мебини, уже маҳқулот мешава. Инаи цветаш. Бо инаи цветаш бидай. Так, дальше на обычный киртай сип, сиё бигем. Однотоновый, иҷакшкам, тарак сангак доштай 2299 рубл беҳад ғавз. Уже чувствовать мекунӣ, мебардориша ғавзиша чувствовать мекунӣ. Кушод, беҳад кушод. 2399 рубл инаиш. Кабути однотонный. Так. Бо инаиш. Ишқа хушру акае. Ҳамашам хушру. Так, бо ай инаи цветакош. Аиш. Иш бо тагмадорак будай. Ё однотонный, да? Масалан, бе ягом галака дилак. Анаи нав якм ряди хели дия чанд таҳай бароям қа я стаканаки чой бигирена. Як лалиги дига пичина ба ҳазир чайкабад када тамошо кунем то охири навор бо мо бошед. Либос бениҳоят бисёр тамошобино қисме ки нав овардаган. Ман ҳамин тарафа шумо да нишон метиҳам. А як лав стоит дар кошам. Ви можете подойти, да? А я тут не работаю, сейчас буду.
Инай киртако сар мекунем. Намедонам шумо да видно ҳай видно нест. Камтарак поёнаш кунам. Камераро камтарак поён кардам. Ё нархакошон 3999 рубл. Платье женское. Беҳад хушрӯ паплинай. Остинакош инай хали модникадаги хушрӯвак мошаллоҳ. Хайна любител тамошобино бинед. Аи чанд цвет чай. И цвет чай. И якам нишон додагим паплин буд. Ана иш шолкай. Остинош ранги ҳаваяй. Шолкай. Ҳамашонам дарози топол. Дальше ана иш 2399 рубл. Паплини ғавсеки хушрӯ. Ин пушташ бойни хали духтаги пешаш ин. Так, дальше. Аи шолкаку чанд цвет буда? Возьмем шумо да цветакуша нишонтию. Так. Ё шолкан тамошобино нархаш 3999 рубл. Шолкан. Ябни чӣ хушрӯ меги глои зинда дора. Ё ҷинҷ намешавад. На остинакошон не хали духтаги. Так. Уч хали цветош ҳастай. Аи фақат зардаш будаю. Анам хали цвети нишон додагим. Дальше мерем тамошобино 2399 рубл. Инаи паплинак. Остинакош манжетаки простой. Машаллоҳ. Беҳад хушрӯ. Пешакаш духташ. Бо инаиш 2399 рубл. Галакошон хушрӯ. Ранги мегили жуваник паплина дар ҳақиқат нами видеорам бинеда качестваш маълумай ки ғавсаки хушрӯан. Паплин дрозай. Рози хушрӯай. Так, дальше мерем кабутакаш. Цвети кабутакаш 3999 рубл. Ма кадамоша ки гирифтестам нархоша гуфтестам. И 3999 рубл будай нархаш. Ин паплинай. Намедонам ё чӣ фарқия дора нархошон. Рости гап намедонам ҳамеша. Ана иш 2399 рубл. Размеракошон ҳаст нест? Мега ки ҳамаш ҳасте. Шумо бинависе дар ватсапошон. Размеро ки боша, шумо равона мекунан. Амура скриншот кунен размеракотона бугин. Иш боша 2399 рубл. Иам паплинай. Ина пешакаш. Ина остинакош. Дарозида дароз. Беҳад дароз. Поёнои ҳамаш кушодам. Беҳад кушод. Так. Дальше. Худаҷон ҳамақа бисёрӣ овардиян ки. Так, инаи цветаш 2399 рубл. Остинакош манжетак. Кирта дароз. То пол дарозиш. Дальше тамошобино. Инаи хали киртаи қати капюшонаш часпидаги. Остин дароз. Остинакош инаи хали манжетак дора. Ранги макарон. Резинка баринай. Ранги резинка ҳай. Нархаш боша 2599 рубл. Ше интересни. Капюшонаш часпидаги. Ранги намазник барин. Типа намазник. Аи се цветай. Ҳозир аз цветкороша нишонтон метиём. Инаи цвет. Инаи цветаш ҳаст. Инаи цветаш ҳаст. Цвети салатовый. Нархоша гуфтама, я бор дига бугу 2599 рубл. Дальше мерем платье. Платье и материалш намедонам чӣ боша ки ранги трикотажай, не ки ҷинҷ намешава, ғавсаки хушрӯвай. Нархша 2299 рубл. Ина кушоди хушрӯ. Пеш мебиёрам, пешакша бинед. Остиноша бинед. Ина. Аи расцветкорош бисёр буда. И цвет. Инаи цвет. Инаи цвет. Так. Дальше инаи цвет. Расцветкорош бисёр буда. Мерем дальше апа хоҳарои меҳрубони ма киртаи короче ду тарафаш кати мепӯшӣ. Нархаш 2899 рубл. Ба ёдтон боша формаак ай ҳами ма сиёҳша дорам. Гароши ки хеле тиллогиай. Да ҳаҷ пӯшидаги будам бисёр сурато ай ҳаҷ дорам ки инами хеле киртаҳай ма ай 100 бар гирифта будам 500 сомон. Инаи ҳамо хелияй. Ятша пӯшум то нама. Ятша мепӯшум шумо бинед. Ина.
чихава аи расцветкаош чанд намуда аз ямаша нишон метиҳам. Ман хешмо барои шумо пӯшидам. Пешон дура мешава ки ира уснаш қатиам пӯши ё ду тарафаан ҳози ай ҳами иминара цветоша нишон метиҳам. Бо ина хеле мешаваш ки пӯши фаҳмидета бошо бина ина чихава беҳад хушрӯ мошаллоҳ анакама цветоша имина ай ҳами шумода нишон метиҳам. Цветоша сиёҳош ду тарафа мепӯши ира капюшон дорай шолка ё размерош ай 48 боло будай ай 48 боло инаи цветаш чӣ хушрӯе инаи цветаш нархоша як бор дига такрор мекунам 2899 рубл беҳад чизи хубай беҳад инаи цветаш ҳамаи ҳамиё ҳами чизе ки дар танаи май ҳамия аиш пӯшида ира нишон додум сауза нишон додум тигришам будай так инаи тигриш беҳад хушрӯ ина мошаллоҳ чӣ хушрӯе ду тарафа мепӯшиш ина и тарафшам мепӯши и тарафшам мепӯши чӣ қадar чизи зӯр дальше мерем хай ёра бахчонсоз мекунан вақтам камтаракай так инай хеле киртаако ба ёдтон боша и беҳад материалаш зури зурай аи ма хадам ҳоли мегирам иншоаллоҳ якта зури зурай бовар кунем материалаш паплинай беҳад хушрӯи бадай нархаш 2599 рубл мулоимакай мулоимак аҷоиботай беҳад хушрӯай аи цветош иш бигем камтар шоколадни будай ина иш бо гулчаи розовича доштай ду намуд ина ирам ҳамияй инаи саузаш ина саузаш 2599 рубл нархаш дальше мерем иям ҳамияй ма иншоаллоҳ аи мегирам хадам дар ҳози ами вақти биромаданам да аямията мегирам чӣ қамада махқулаям хеле так иш дальше и типа материали паплиное ки доинг меган ку ғавс ҳам хеле аз ма и цветакоша бигирам ай наздик шумода нишон метиҳам ина капшон доштай ибо капшон доштай тамоша бино нархша сраза бугум так иш нарх надоштай ё нарх надорам ина 1999 рубл капшон дора паплинакои ғавсаки хушрӯ паракош полоски каси остинакош дора ина и цветаш цвети розовый инаи цветаш интересни беҳад хушрӯак ина дароза так мерем дальше қати шумо ма камерама камтар пешам биёрам мешава так инаи паплинако пуштакш банд доштай 1999 рубл ина остинакош ина хали манжетак доштай микрофони ма гирён наҷа ай и ду цвет будай не и бо дига будай нархи иш 2299 рубл дрозан ина мошаллоҳ ай пешам нишон метим туна духтакоша беҳад вибр калон қадомит бекор боше спокойно метавонед занг занед ма уже монда шудам метавонед спокойно занг занед интихоби худтон накунед и типа спортивный замокдор ози нархша мегум 3999 рубл дароза ки калтар нест бурук надора так баъди и инай хали полоскак кушод ирам ранги ами спортивный мерава фешакш замок доштай нархош 1999 рубл аи чанд цвет доштай ина ира цветкаш ҳаст тамом баъд аю спортивный якам нишон додагим инай таришам будай кадомиш ки шумо да маъқулай ҳавайша интихоб кунед дальше мерем 2599 рубл материали и ранги платьяу неки ҷинҷ намешава материали ҷинҷ нашавак немеям ҳамин момент вақти ҳамиё айн хаме пуши мебуре мегарди аи чанд цвет будай ҳозир нишон метиҳам инаи цвети кабутан будай так дальше инаи сиёҳ нархш так ҷо боша 5999 рубл ира бинеда чӣ хушрӯай остинаш ба фикрам дарози бад нестай мумкин ай куни даст поёнтар бошаву пӯшча бинед и пӯшчай и пешчай хушрӯ
необычный. ма чизае мехостаги ма даҷа стилёи ма нағзе бинам тариёра мешава остинаш дар пичатка пуши остинаш қади камтарак ба фикрам калтатарай ба гуфти ма бо намедонам беҳад хушрӯ машалла хичам хушрӯ нархшам хушрӯ 1999 рубл инаи хеле паплинак поёнаш ранги юбка парпарак дора ази цветакоша нишонтон метим инаи цветиш бо салатовый дальше мерем яи да уҷа нишонтон дода будам инаи новинка азима шуморо видеома камтар ақиб кунам новинка так инаи ҳолияташа мепӯшам тамошобино мада маҳқул шид шуморо намедонам ира бинед чӣ хел шуди хушрӯвай нархаш 2999 рубл даиҷа ҳама намуди киртара меёбӣ ҳама намуд цвети розовиш цвети сиёҳаш цвети кабудшам ҳастем я дона бидод ман мепӯшам шумо да нишон медиҳем так дальше паплини тоҷики 1999 рубл якм цветаш дуюм цветаш так сеюм цветаш дальше чорум цветаш нархаш 2399 рубл инаиш дигарош 1999 рубл мегзарем бо ба қисми паплинҳо 2999 рубл якм цветаш барои модаро чӣ хушрӯвай якм цветаш дуюм цветаш сеюм цветаш 2999 рубл нархаш тамом ирият анакус мерем кардиганоро нишонтон метиҳем ана иҷода кардигано тамошобино нишонтон метиҳем 2599 рубл поёнаш ин хеле якай ай болои кирта пӯшидан ина материалаш инам хеле ман намедонам номи ин материал чие остинакшам хеле базебак туркадагӣ дальше бо инай хеле тури холи 1599 рубл иш бо дроз будай иш бо тури бе остин барои арӯсако 1599 рубл размери 48 иш бо остин доракш 1599 рубл арзона мечидай хеле чизахои фасони необычный инаи цветаш 1599 рубл машаллоҳ так дальше инаиш 4999 рубл инаи хеле будаиш так бо инаи хеле доштай 2999 рубл шам фасонак дальше мерем инаи ранги прошовка 2999 рубл бе остин дароз маълумае ки размери калоне ё шахтон да витрина дидестен он чизе ки дар шумо маълум нест ман нишон додистам 2599 рубл остин доракаш бо и бе остинакшам будай хеле остинакош парпарак дорак 2999 рубл размери 50 будай размери ма будай як бор пӯшумша чашхаи сӯзанак доштай ина ай болои кирта мепӯшӣ плечик доштай ман худам китф доракам буда китфу плечик монам ин қадарӣ мешава ина поёнакшам фасонака хушрӯвак ҳайнам хали тамошобино ёрахчон соз кунам ки беҳад монда шудам вибр беҳад калон нигоҳ кунем ана хали формако формаҳои фасонак қати бурукакошон на любитель диде чӣ хушрӯвак ё кашол булиам бо ман ёша навдидам вибр беҳад калон инай хали киртоҳо анаита нишонтон метимозӣ нархоша гуфта 2599 рубл беҳад хушрӯ диде аи нигоҳ кунем чанд цветай сиёҳ сиёҳ размери ма будай 2799 рубл бо инаи цветаш ишабинед чӣ хушрӯвай 2599 рубл остинакош ба қадаш инаи иш 7999 рубл ин намедонам чия як қадар
нархш бомбический. вроде паплинай. мумкин ягон паплинои қимат бошад турецкий. анаи цветаш нигоҳ кунед. хай мепурсен да ай соҳиби магазино 2599 рубл. бо инай тари платья беҳад хушрӯ дроз. инай хали платья 2299 рубл. цветошам уна кабутака ҳар хела. боса якбори дига анаи хемерам. ина мошалло. ина иҷа дадам. иҷа тамоми намуди шарфҳо, сатрҳо, румолакҳои хона мепӯшидагӣ ҳамаи чӣ ҳаста. яка нархҳои иёра. ина масалан нархи ҳамин шарфаш 2299 рубл будай. хай бинен да видеовизов кунен, хитон бинен. бо иҷа паплинакҳои нигоҳ кунен. чӣ хел паплинакҳои нодухта мехарен ба дили хитон медузен. нархҳошон 999 рубл. 3 метр будай. ина ки метиятуна иқа арзон паплиношон. иш 1399 рубл. хай ин нархҳош ҳар хел будай. ина вибр калон. ина иш 999 рубл. ира бинед чӣ хушрӯбад. паплинакош паплинои метраки барои туётон гирен. нигоҳ кунен чӣ хел арзони хушрӯ. ина иҷа бо як дунёи дигар 999 рубл. ина иш бо 899 рубл. барои туё хушрӯ ба худо. ана ки иҷаша нишон метиҳем. бинеда ина нархакошон. ҳамаи иё паплинан. паплинакҳои метракӣ капейк ба ай назари чашми ман. нигоҳ кунед. вибра бинед чӣ хел вибр калонай. иҷа уже 2000 чанди рафта истай. мумкин ай качестваша ай сангакош фарқият кунад. тал задагӣ ба тафлаи табақ. ина иҷа уже чӣ меравам. центр одежда ки чӣ боша материалш помбархай аднатоновый 6499 рубли. ина цветакош ҳамаи цветаш ҳастай. ина истиша бинед. ҳа мошалло беҳад бисёр доштиян материалакҳои метракӣ. срочно бинависе. срочно бинависе видеовизовкати нишонати антуна. беҳад хушрӯ. ҳама намудаш ҳастай. просто интихоб мекунед. инаи сатракое ки да ҳаҷ мекунед шумо. амтари сатракорам доштиян. ина мошалло. бо инаи рядаш бо лишту молишту инаи халатакҳои ғавсаку. ина вибра дидена чӣ хел вибр калона. ира биҷа чӣ хушрӯак. ози ман яди се кирташона мепӯшуму ва ҳами ҷамбаст мекунам видеора. ҷа киртаҳои инаи хеле якобо. вообще суперский. дена шумо просто тамошо куневу роҳат кунед. иша бинед ка хушрӯакае. необычный. гафли бо инаи хеле цветчан будай. сатрам интихобаш беҳад калонай. ҷа киртаҳои ҳаҷӣ. киртаҳои ҳаҷӣ ғавс тана наметофтагиё. ина 2999 рубл. ина иш қати почаш. чӣ хел хушрӯӣ мошалло. ина ёш бо қати костюмчаш. платья қати костюмчаш замок дора.
нархш чанд боша мо да ҳамин беҳад маъқул шуд. 3 цвет дорад. 3999 рубл буде. ин усуна нишонтон додагим. Ози мерем ипекошонам нишон метиҳем то на яке як бори дига ҳамин паплиноро видео кунам ки дилам қарам дорад. Беҳади бад вибр калонай. Ира бинеда. Беҳади бад вибр калонай. ин инаи комбахто. Инаиҷа ина бо аи пара. ин ҳама 800 сум 900 сум 1000 сум 1500. инам халияй. де бо диққат тамошо кунед. бо диққат. якм рият. дуюм рият. ҳамаш почти сандурака хеле паплини простои обычный нест. Почти ҳамаш хушрӯй бадан. ин ҷа бо шарфушон. ин дидед нархош қати даже видно ҳай. метонед ба ҳазар тамошо кунед. инаи шарфош нумолакҳои сфедам доштиянд. барои ҳаҷравиам доранд. ҳама намудаш ҳастай. инаи хеле киртаҳои абая. кирта қативаиш будай. кардиганаш 3999 рубл. ин чӣ хел зебо. инаи абая 8999 рубл. ина остинакош. ина ба қадакош. иш чанд сме? 9999 рубл. инаи бигем ки абаяи королевский. инаиҷа ҳама абая 2599 рубл. инаи остинакош. инаиш бо. инаиш. ин вибр дар дасти шумо. вибр дар дасти шумо. тамошо бинед. ишеб неча хушрӯкай. размери 48. 9999 рубл буде. медонам як чӣ халияй ки пиши суперский. инаи сиёҳо 3699 рубл. поёнакошонам бинеда чӣ хушрӯай. خلاصه دیدنه تماشا بینه. ایریا چه نشان ندادم حالی. اینه خیلی бомбический платья. اینه خیلی یا абая هنه یا абая هن замок дорак 2399 рубл. اینه ای طرفش بو. نه ایم پنبرخه. پنبرخ 2099 рубл. ایش پپلین 3699 рубл. 1999 рубл шолка. бо инаи хеле кирта 3599 рубл.
размеракотона мега размер нигоҳ кунед, цветош ҳар намуд цвет мераванд. инаи сирхиш иққа хушрӯй мошаллоҳ. ҳай размеротона мегӯен тамом. инаиш инаёш цветошон ҳар хела. зардшам ҳаст, розовишам ҳаст. инаи киртаи мегӯем 1999 рубл. сирхшам бидай, бардови цветшам бидай. дальши 2699 рубл. инаи цвети саузакшам бидай, кабутакшам бидай. инаи цветшам бидай. бо инаи кирташ 2599 рубл. ки нағз мебина, на любитель. инаи цветакшам бидай. инаи цветшам бидай. ина и бо айтагиш бигем ранги шолкак чизе духтагиай. остинакошам ҳами хали. нархиш боша 2499 рубл. цветош ҳар хела бидай. цветакош ҳар хела. иш сирхак шрӯ необычный кадян. И мепечако основной и мепеча. ира айтагак шолкак духтян ки напеча. бо инаиш миёнаш усш дигахе гафли 999 рубл. ина цветош 2699 рубл. ина иш боша 2699 рубл. ишам инаи ипек 8999 рубл. да мемамед дар рӯи ҷаҳон ҳамин модда, ҳамин материал блеск дора я намуд. чанд цветош ҳаст. инаи хеле кирта ҳаст. киртаи гафли 1999 рубл. инаи цветаш ҳаст, инаи цветаш ҳаст. хулоса ҳама намуди цветош ҳаст. шапичкаҳо, инаи хеле шапичкаҳое ки мо мекунем, махдам мебандам. ҳамтари шапичкаҳо иққа хушрӯ мошаллоҳ. айё гирифтан дар кор барои худам. бо инаи тарафаш 3599 рубл. шолки мулоимак, приятный, хеле дилхарошкунандане. 4999 рубл. ирам ипекай. ипекои арзонтарш инаиш боша 8999 рубл. ипек. ина цветош. инаи киртаҳо боса кадомиш ки маъқул айто нама чени зурм расидаги 2499 рубл. интихоб беҳад вибр, беҳади бад калонай. дар ин магазин нав кушодагиян ҳама нархошон дастрасай бо скидкатон мекунанд 2399 рубл. материалаш хеле типа резинкая, яъне ки приятный мулоимак. ай 2399 рубл. инаиш 2099 рубл. 2699 рубл. 2499 рубл. 2399 рубл. 2399 рубл. ина бо чӣ мефура бугӯ? 499 рубл нархошон. нархҳои сатракошон. ина ҳар хелаш ҳастай. нигоҳ кунед. ина интихоби бисёр. диде чӣ магазини калони бадай. Машаллоҳ.
Инаи тамошобино абаяи королевский. Як намедонам и размери ман нестай, конечно, мада калона ё. И одамои бузбалада мезеба. Мада беҳад калон. И бигем 9000 ай нархаш 8900 наме чанд сум. Ина остинаша бинед. Беҳад кушод. Лавоша бинед. Лавой абая. На любитель. Аз ба ягом нам дигаша мепишам нишон метӣ. Миём ина иҷа дури. На любитель да тамошобино има да камтара кушода наким одамои камтар бузбалада аҷоибот ба гати хушрӯ меиста. Ё бигем харидори худшон надоранд 8600 чанд сум хулоса 9000 рашота нагирен. Беҳад инам хали нархша ай тагакаш чӣ дора? Хали киртаҳаки бигем ки бе остинак дора. Ай болош хали остинош. Инаи тамошобинон 9000 нархаш и ипекай дами момент ҳамиай бигем да модда ҳамма ипек дай момент ҳамма ай ҳами гирифтесиян нархаш 9000 неки материалаш беҳад мулоимаки хушрӯи гладки фасонак чӣ хушрӯй ай чанд цветай нишон додам ку цветаша чанд цветай тамошо кунед 9000 нархаш кушоди намегида танат киртаҳайн хе парвозкунон раҳ мегарди беҳад хушрӯ машаллаҳ. кинои чи милагрес кинои ҳамхалира бисёр тамошо мекардам. Тамошо бинам как вам саида аи цветаша нишон додагӣ будам туна тамошо бино метунем цвети дӯстмедоштаи хитона интихоб кунед. Мада цвети ярки махула барам хама яркиша гирифтам пӯшидам болоҳакша пише намегида танан бешихи киртаҳаем хе меги парвозкунон раҳ гаштаисти киногӣ ва пише на любитель тамошо бино на любитель модда беҳад хушрӯ 2999 рубл нархш боз скидкатон мекунанд киртои бисёр харид кунед. Сайдай мо добром аст ҳайс мебром дадам тамошо бино ина как вам и паплина тамошо бино иам цветаша нишон додагиам тона ма барои таъби дили шумо ки шумо интихоби хитона кунед бинен ки дар танаи одам чӣ хел мешина и размери калон айда ма размери 54 ҳозир пуштагим размери ма 50 ай ки дар танаи одам чӣ хел меиста шумо бубинен ҳамаш баҳри шумо барои шумо меҳнат кардам пӯшидам навор кардам ки шумо куртаҳои ба таъби дили хитона дар ин фаслҳои зебои сол ба бар кунед. Умедворам видеои ма барои шумо маъқул шид ва шумо куртаҳои ба дили хитона интихоб кардем. Обязательно дар рақамҳое ки экранда мемонам дар ватсапошон бинависен скриншот кунед. Занакои тоҷикан фақат барои занҳо метонен занҳои азиз муроҷиат кунед. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия доранд. Доставкатон мекунанд айноми ма бо гап занен обязательно скидкатон мекунам. Ма гуфтам ки барои подписчикои ма обязательно бояд скидка боша. Айда кирта зиёд бигиред шумо да обязательно ягон сатр ягон чи падаркатон равона мекунанд. Да ҳамиҷа навори имрӯзаро ба анҷом мерасонам то видеоҳои оянда худованд нигаҳбонатон бошад. Ба фикрам видеои ояндаи мо ай Тоҷикистон мешавад. То боздид.